тоҷикистон бо назардошти афзоиши талабот ба нерӯи барқ нақша дорад то соли 2030 тавлиди онро аз ҳисоби нерӯгоҳҳои бодиву офтобӣ то 70 мегаватт бештар кунад. ин нукта дар ҳамоиши байналмилалии энержии босамар дар тоҷикистон дурнамо ва мушкилот садо дод. дар ин самт асоснокунӣ тарҳҳои иқтидори умумияшон то наздики 56 мегаватт оғоз шудааст, ки дар 5 соли оянда амалӣ хоҳанд шуд. феълан дар тоҷикистон тарҳҳои бузурги ба кор андохтани нерӯгоҳҳои барқии обӣ амалӣ шуда истодааст ва дар 7 соли оянда аз ҳисоби ба кор андохтани нерӯгоҳи барқии обии роғун аз навсозии дигар нерӯгоҳҳои барқии обӣ монанди Норак, Сарбанд, Хайроқум иқтидори энержии Тоҷикистон иловатан 4000 мегаватт нерӯи барқи иловагӣ афзоиш меёбад. ба гуфтаи муовини вазир, энергияи иловагие ки то соли 2030 тавлид мешавад энергияи тоза ва сабз аст. дар сурати амалӣ шудани тарҳи Каса ҳазор Тоҷикистон метавонад ба кишварҳои минтақа барқи тозаву сабз содир кунад, ки дар он кишварҳо барқ дар нерӯгоҳҳои олудакунандаи ҳаво тавлид мешавад. иттиҳоди аврупо ки солҳои охир ба энергияи сабз рӯ овардааст, мехоҳад ин комёбии худро ба Тоҷикистон ва кишварҳои минтақа дар миён гузорад. The European Union remains firmly committed to support the implementation of the reform, not least with the иттиҳоди аврупо ҳамчунон ба аҳди худ барои мусоидат дар соҳаи энергетика дар Тоҷикистон содиқ аст. мо ба воситаи барномаи 50 миллион евроии таъмини мунтазами энержӣ, ки ба зудӣ иҷроишаш оғоз мешавад, ба сохторҳои зарурии ин соҳа кӯмаки коршиносӣ мерасонем. барнома дар шаффофияти бештар дар бозори энергетикӣ кӯмак мекунад, ба сармоягузории хусусӣ ба соҳаи энергетикии эҳёшаванда ва тарҳҳои истифодаи босамари он мусоидат менамояд. дар соҳаи энержии эҳёшаванда мо бахусус ба сохтмони нерӯгоҳи барқии обии 11 мегаваттии Себзор дар Бадахшон кӯмак мекунем. ин тар дар таъмини мунтазами минтақа бо нерӯи барқ ва содироти барқи изофӣ ба Афғонистон кӯмак мерасонад. гуфта шуд, ки Тоҷикистон ҳоло дар ростои тарҳрезии сиёсати энержӣ ва механизми истифодаи босамари он қарор дорад. созмонҳои байналмилалӣ инро фурсати муносибе барои табодули таҷриба медонанд. бо назардошти даромад аз ҳисоби энержӣ, таъини тарофаҳои худкифо ва насби системаҳои муосири пардохти ҳаққи он, ки оғоз ёфтааст, бояд дар саросари кишвар ба роҳ андохта шавад. ин як ҳаракати корӣ ва дар роҳи дуруст аст. айни замон бояд ба мудирияти посухгӯ, шаффоф ва босамари пулҳои ҷамъшуда тамаркуз кунем. коршиносон бар инанд, ки зиёд будани манобеи тавлиди энержии сабз метавонад таваҷҷӯҳи сармоягузорони хориҷиро барои бунёди нерӯгоҳҳои бодӣ, офтобӣ ва обӣ ба Тоҷикистон ҷалб кунад. вобаста ба рушди мушкилот пеш аз ҳама ин дар аз ҷиҳати молиявӣ бештар барои кишвари мо ки кишвари аз ҷиҳати иқтидораш хурда аст ба назар мерасад. мо боварӣ дорем, ки агар дар натиҷаи дастгирии молиявӣ ҳам созмонҳои байналмилалӣ ҳам бигем ки кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон, Тоҷикистон метавонад на танҳо кишвари худ, балки як дараҷа сатҳи минтақаро ба энергияи сабз саҷидшаванда ҳамчун энергияи рушди устувор таъмин намояд. суҳбатҳо атрофи афзоиши тавлиди энержии сабз дар ҳолест, ки сокинони Тоҷикистон ҳоло ҳам дар фаслҳои сардӣ нерӯи барқро бо маҳдудият мегиранд. мунтақидон бар инанд, ки то замоне ки мудирияти дуруст ва шаффофият дар низоми фурӯши барқ ва ҷамъовариву истифодаи маблағи он таъмин нашавад, бунёди нерӯгоҳҳои нав ва афзоиши тавлиди барқ наметавонад мушкилро ба пуррагӣ ҳал кунад.